тамошобино духтараке ки 1 миллион бурд кард занг мезанем. Ассалому алейкум апай миҷгона. Муборак шаватона ки шумо соҳиби 1 миллион шудем. Чӣ гуфтанен? Мо мехоҳем аз забони ширини шумо фаҳмем ки шумо дар кадом ҳолатен. Салом алейкум. Ман вообще шок да ғалтидим. Худам даже намедонистам вообще боварим. Аслан бовар надоштам ки мақсад ки ман мебарам. Вақте ки вай рекламаро нигоҳ кардам, баъд покупка кардам бисёр, гуфтам и бо намедонам насиби кӣ мешавад гуфтам. Ман даже рости гапа гуфтам розыгрыш чизо ҳамашу карочи фаромӯш кардагим. Дар ҷои кор будам ки заказ карда будам. Гуфтам заказҳоро оплачивать кунам. Баъд занг омада яке буд ки гуфта ки будро дар группа будро ту намедонӣ ки чӣ гапай. Гуфтам ки не чӣ гапай. Ҳамун группа будро бубин як бор. Ту 1 миллион буридӣ. Машаллоҳ. Ҳамон лаҳзаҳо шумо дар кадом эҳсосот будед? Худтона чӣ хел ҳис мекардед? Рости гапа бигӯям ҳеҷ боварим намебиёмад. Дасту почамам хесус шудагӣ буд. Хама гум карда будам. Қапан кори Фаберлик мақсад ки кори дурӯғ набудай. Ман мисол пеш вақто фикр мекардам ин дурӯға. Аҳмади Калонда Парвинаҷон мара мисол ҳаминҷа гирифт овард. Ман мисол миннатдорам. Ай худованди бузург ҳазорон бор миннатдор ки мақсад мара да ҳами Фаберлик овард. Мисол ки Парвина, мисол ки мехоҳам ки одамое ки кор мекунанд ҳаваё кора маҳкам биқапанд, бовар кунанд ки на самом деле ҳамин Фаберлик рост будай, дурӯғ набудай. Ранги ман бори бовар кунам. Апай миҷгона дар рӯзҳои нағзи беҳтарини зиндагитон истифода кунед. Мо аз шумо званияҳои боз ҳам баланд ва баланда интизорем ва боварӣ дорем ки дар ана ҳамин сол конференсияи Тоҷикистон бигем как минимум шумо серебряный директор дар рӯи саҳна мо шумоя табрик мекунем бо дастагулҳои зебо. Иншоллоҳ апаҷони ман, хоҳарҷони ман, иншоллоҳ насиб кардагӣ боша. Ман ҳаракат мекунам ки фақат ба пеш равам, ба пеш, ба пеш. Машаллоҳ. Майли апаҷон, хайр. Майлиш.